дарвоза мехарам гуфта аз ҳамон истирашан нов бомдан бачеко ин дарвозаҳои бинтӣ соҳибаш кани хоба задос менам куҷо ба ой соҳиби дарвоза куҷо шудӣ о ако нани шумо дурустӣ салом алайкум ако тими шумо ҳамдин ки нархҳо арзон будааст мана нова ако нархи мана дарвозаё арзон харид меохӣ барои бою камбағал камбағалошам ҳай боёжам ҳай барои бою камбағалам мана ин тошкентский пасо квадраташ хелина ина квадраташ ако 1400 ина 1400 мана ин хайтик инам пасони бай тошками тошкент хайтик 1200 ин ду қаватлис утеплённый ҳама чизаш на тир мегзарад на шамол ҳеҷ чи намекунад вай установка пустановка ҳамаш ҳай мана ина мана пасони нав омдеги оли мондеги мо не ҳеҷ ким ба ин ваи нав модели нав омдеги ин оригинал худото месозтона ина худамо созда ҳамаша қоидави када рафта установкаш ҳамаш ҳай мана бачакои багати дарвозе бинтон материалаш ҳамаш ако мошни мана инҷо мана сал пулаш ҳар камакаш ваяшам ҳай мана арзонашам ҳай қиматашам ҳай ин арзон нархаш чӣ хел мана ина квадраташ ина квадраташ 800 800 сом квадраташ ҳамаш ба дурунаш ба установкаш ҳай установка дастовка хоб куҷоя мера душанбе намерем дига ҳама ҷой ба мерем мана бачако ман инам хушрӯд егам нест мана заказ кардам мегирӣ то ино мана ин понни рифилёни листки дунумки тайёр шудагӣ листи ҳавуса мана ина мана хайтик инам ду қават лист понни утеплённи шудагӣ гарантияш қатӣ ин чӣ хел квадраташ ина квадраташ 1200 сом мана ми квадраташ 600 ина 600 сом инам дарвозаи хушрӯ бо куҷо модело ҳай модело ако бит мана вай тарафа инҷа хушрӯчам ҳай ако мана бачако дуюм магазини шумо омадин инҷа ман багати дарвоза будааст қиматаш кадом ҷо акоҷо қиматаш ака мана ин ина мана ин ина номаш чизе ина шурӯ даса кунем ина номаш ако як хайтиги дига хел пасона кимчи балода намедоним номаша ина хайтик ми инам хайтик ин ганда калондасан ин дарвозаҳо ин ако си ба сеюнум баландиш заказ ба ако чӣ хеле бошад карда метим ҳамаш фиребу найранга материали хел қатмуштагӣ не материали ако ҳамаш қоидави мешавад охир омада худаш баъди пеш аз краска омада мебинад ман инам зӯр дасане ки ман инам ако пасони ман ино ҳамаш одамо худаш медонад ман ин ҳамаш ковинни гули простой не ино ҳамаш ковинни ковини чизе ман намедонам бачако худаш маълим дӯстои худашон медонанд омада шамол памоло чапа намешад ми не мана бе утеплённи худаш маълим бе утеплёни бо утеплёнишам ҳай ина утеплёнишам ҳай бе утеплёнишам короче ина шумо мехариди болош мебуред ё худатон месозед не мо худомо месозем ако сеху вай ҳай сех ҳама чиз ҳай озӣ мана нишон метиҳам бе моро омада заказ кардан гирито мана ҳамаш қоидави бачаҳо худомо ҳай рафта хушрӯ када установка када метиҳад чанд намуд модел ҳай чанд намуд види вай дарвоза видбир мӯл ако бисёр агар ки хохид сурата омада сурата нишон метид мана ина када тегӯед агар мо кадам мегирем мана бачако коргари мо ако 4 кас аз самарқанд худам овардагӣ самарқанд як кора задастини ки ана бачако аз самарқанд усто диланги видео дидита карда метиҳам бурда установка вилояти суғда ҳама тарафа дастовкаш ҳай мана бачако бовар накарда сехошон омадим мана ҳаққони худошон сохтосиянд хоҷи куҷо рафтӣ ако бет ако ҳаминҷа мана усто бачаҳо чиста аз самарқанд ай ҳаққони самарқанд мана ин хайтикаш кадом буд мана ако хайтикаш мана бе краска мана ози установка тайёр краска тайёр шудагӣ оли нею анакун тайёр мешавад як шлифовка мешавад ин пон ако шпаклёвка мешавад бу шпаклёвка мешавад ин мошин бои оли ма инҷа ҳамач рус мешавад понне бачако краска мешавад худи мошин бои краскаи оригинал ё ино хайти ба ако краскаи оригинал ҳамаш автомобил ана автомобили будааст ин самарқандӣ ки буд мана е ҳоҷива гамнест кора занид кора нисед ин тамом бачаи коргар дусин ҳамаш ино ҳамаш ако мана сехи мо ҳаминҷа ако короче дарвозаи оригинал вай дар кор бошад ага номер телефон занг мезанед то бачаҳо устобачаҳо профессионал ҳамаш ма ин худо хоҳад калинлабод ба калинлабодо мерад бисёр шумо куҷо заказ мекунад кадом райони шаҳр мо ба ако ғончай калинлабод ай старавшан чи старавшанам ҳай ако вай даштикон ҳай тарафҳои хуҷанд зафарабод ай тарафҳои хуҷанд ҳам пролета ҳама ҷой ҳай ако закасомо ҳамаш ман инам очура чӣ хел очура мисол ман дарвоза заказ кардам ҳамин рӯз чанд қабат тайёр ки метиҳед як ҳафта ба худо як ҳафта якуним ҳафта ба як ҳафта 10 рӯз ба
Burada ustanovka ka. Burada ustanovka kada hamma qushlar kada meti. Mana bachako xona tayyor kun, darvoza va harakat kun. Spitamen nov mana bacho, ustovacho, nimash az Samarqand, nimash hamin nov dast. Koru faoliyat karod, mana korushon original. Фирибу найрангаш нест. Короче, мардум дарвоза мехарам гито нархошон зӯр будааст. Бо скидка мешад чи хел? Аҳа, бо скидка мешад, аз он акватер гуито бо скидка мешад. Ин адреса нафаҳмдам, куҷо инҷа чи хел? Ин ако тарафи нохияи Спитамен, ин база манеми Дружба, тарафи Дружба. Аз ин тараф чи хел омада? Дружба ин тараф? Мана ин тараф ҳамаш Дружба. Омада, ҳамон пеши бозор центр бо омада, баъза куҷо ба тахта мефурӯшад, гӯяд агар ҳама нишон медиҳад. Мана инҷа ҳам ту медарӣ аз дарвоза мана якум магазин, баъдан рост якта дига магазин ҳай. Ҳар душам ҳамин одам. Бо нархи дилангӣ. Заказ кадан гиритон. Ана бачако марҳамат кунтон. Дарвоза бе дарвоза намон кучук пишак надорад, войдода набардо.